Ҳамин худоя ки ман ба оянда худованд саломатӣ те ана ҳамин даргоҳҳо ба ҳеҷ гоҳ худо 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 чӣ гап чӣ гап худо худоҷон чӣ гап худо духтуро фарёд кунем хусур духтуро фарёд кунам духтур дар кор нест худат бихай болои пом е ахмоқ ай болои пой ин кас хел ман инҷа шин е ахмоқ як коро фаҳмида кунда қариб кушти ин одама худо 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 худоҷон худо бишин як ҷода илоҳи омин худоҷон ҳамда худованд шифо бидиҳаву сиҳат саломат бошаву ҳамин баъду ду рӯз тӯя кара гирем. Аллоҳу акбар. Худоҷон созе шумо ҳамин шунидам ки шумо ҳамин больница беморхона дар фур омадем шамол вори худам омада истода будам инам хай гирифтам қатим ки бачаам равем ки хусурат маззашон негуфтам ина омадем. Хай чӣ гап шуд чӣ кор шуд? Баъди рафтани шумо бо мо як маслиҳат кардем. Мекунед даст пеш ба тӯю? Албатта. Охи дар ин маҳаллаи хумон кие ӯ шахсе ки шумо қадр шидан нахоҳад? Ҳама мехоҳад. Раҳмат. Ҳама мехоҳад. Мо ҳам хостем, мо ҳам мехоҳем. Ана вақте ки баъди розӣ шиданмон як фикр азоб додак ма. Чӣ фикр бошад, Худоҷон? Ҳамин духтари ма, Қадаҷон, духтари калонам ки шида бошад, беҳунарай. Ягон намуди хӯрок пухта наметона. Саидаҷон ягон хӯрок пухта наметона? Ягон намуд хӯрок пухта наметона. Ана ҳаминро фикр кардам, дилам да зур омад. Дил эҳтиёт кун, дил эҳтиёт кун. Ира қалб мегунда. Ха ҳеҷ гап не, Худоҷон. Чӣ хел ҳеҷ гап не? Ягон майда гап нест. Бе ҳаминам бачаи мо ягон ҷо кор намекунад ки якчи биёраву духтари шумо бупаза. Агар шумо ба тамоми гӯшаву канори дунё ба мисли мо сафар кардан хоҳед, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ассалому алайкум, духтари хушрӯ. Э, шинос намешем? Бравсу, ман дӯстдошта дорам. Ман бошум як 5та мошин дорам, 4та хона дорам, дар картам 100 000 сомон дорам. Чо кардӣ, духтари хушрӯ, тинҷиай? Ман ҳозир аз дӯст доштам ҷудо шудам. Номатон чӣ буд?